Assalomu alaykum ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми ғариб, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем. Дар аэропорти Домодедово ва қарор дорем. Чиқали ки ду видеои пешина раида будем дар аэропорт Внуково будем. Ва хостем камтарак ай вазъият нархи наво маълумотем ва ҳатман то охирша тамошо кунем ки сабаби главни видео кардани мо ҳамроҳ дар охир мефаҳмонем. Ва аввалан ҳозираш дар последни время мо дар савол дестиян ки депортация мекунанд ё не. Бисёриҳо мегӯянд мо фатен надорем, мо некем регистратсия дорем. Регистратсия дошта боше дар омаденам, агар ки милисаҳо проверка кардан, ҳамон регистратсиятон просрочени набоша, бе ташвиш метавонед ки гузаре раве ва депортам намекунанд ай сабаб. ҳамин ҳолате ки бисёр одамое ки мо дидем депорт кардан, ай сабаби айди штраф зиёд доштан. Вақте ки шумо айди штраф ё ки дата правонарушени зиёд дошта бошен, ай ҳамин сабаб бисёр депортация мекунанд. А так бидан одамое ки документ надоштан, некем рафтан омадан. Бидан одамое ки мақсад через Беларусия омада буданд, некем ба Москва рафтан, ҳамон хеланбо билетшон гирифтем омадан. Ай сабаби бедокументи кам одаморо депорт мекунанд. Единствени мақсад ҳамин одам штраф ки бисёр кард, ай ҳамин сабаб бисёртар одаморо депорт мекунанд. А так аэропорт тенҷи ба ҳар ҳол проверка ҳастаю. Чихе бугум бисёриҳо мегӯянд ки мо документ надорем, ба ич хали мешава. Дар омаден агар ки документ надошта бошен проверка кардан, лучше чем ай штраф карданда қачон гап зане у хубтар. Ай нархи навои билетҳо гап мезанем. Нархи навои билетҳо то охири моҳи октябра Москва Хуҷанд ай 11 то 15 ҳазора, Москва Кулоб ай 12 то 17 ҳазора, Москва Душанбе ай 14 то 20 ҳазора. Ки баъд дар чанд видеои пешина ман гуфта будам ки духтар намеспоре ҳамира айёто наброре ки агар самолёти Урал боша. Ай Москва Сомон Айр ай Домодедово парвоз мекунад ва Урал. Сомон Айр ки боша прямой чихеле ки боша меспоре. Урал боша намеспоре прямой рейс Кулоб Хуҷанд Душанбе. ҳастай ай Внуково самолёти Ютер. Бисёриҳо Урал мегем Ютер хиёл мекунанд. Не, Ютер намеспоре. Урал боша намеспоре. С7 парвоз мекунад ай Москва Хуҷанд. В общем ҳамин фақат самолёти Урал прямой рейс боша 100% бе ташвиш наспоре. Баъд номерома дар ин инҷа мемонум, кадоме ки билетгирай барои рафтан возможности гирифтан надошта боша, ҳам картамам дар ин номерома, ҳам ватсапмам. Метавонед занг бизанед. Саволам ки дошта бошед занг бизанед, пурсебу дар комментария ҳам мемонум. Баъд хай бо саволот чие ки боша занг занед пурсе, ҳаракат мекунем ҷавоб диҳем. ҳама 100% аэропорта ягон проблема нест, одамо 100% рафтаистанд. А мақсади видео кардани мо рости як бародар хоҳиш кард, як духтарча дошта ки беморӣ дошта пош, в общем мегӯем кор намекарда, бо ма ҳар ҷо видеоро мемонум. Падари ҳамун духтар хоҳиш кард ки агар нафарое ки возможности дастгирӣ кардан дошта бошанд, дар инҷа ҳам номроша, ҳам комментарияш, ҳам карташа мемонум. Хитон занг занед пурсе пурра маълумот бигире. В общем ҳавайи личеник нахай мақсад чихеле боша набоша фарзандай. Ман хидмат хоҳари инвалид дорум, ман мефаҳмам. ҳастанд нафаро ҳеҷ не агар 100 рублиам партоем ячи мешава. Астални паноҳи Аллоҳ боше. Кадоме ки канали моро дастгирӣ мекуне, ҳурмат айноми ма шумо боше.